абдурозиқ эгамов блогери тоҷик дар хабарномаи худ ёдовар шудааст ки 7 июл тӯи арӯсияш барпо хоҳад гашт. ӯ бо амира ном духтараке аз шаҳри шарҷа бо ҳам якдигарро хуш намуда қарор бароварданд ки 2 моҳ қабл тӯи арӯсиву домодиашонро дар ҳалқаи беҳтарин блогерону сарояндагон барпо хоҳанд кард. абдурозиқ то имрӯз ба касе чизе намегуфт оиди зангирияш. ҳамагон гумон мекарданд ки ӯ аз тоҷикистон зан мегирад. нафари дигар ёдовар мешуд ки ӯ арӯси амрикоӣ дорад. баъдан маълум гардида буд ки гӯё ки аз ҳиндустон зан меовардааст. инак муайян гардид ки ӯ бо амира зодаи шаҳри дубай ҳамхона мешавад. мо ба абдурозиқ бахти сафед, хонаи обод орзумандем ва дар корҳои минбаъдаш низ бурдбориҳо таманно дорем. абдурозиқ то имрӯз тавонист ки номи тоҷик буданро дар арсаи ҷаҳон шинохта гардонад. бо беҳтарин ситораҳои маҳбубу машҳури дунё ошност ва инак қарор баровард ки тӯяш баргузор хоҳад гашт. акнун интизор меравад ки тӯи абдурозиқ чӣ гуна баргузор мегашта бошад, киҳо иштирок мекунанд ва дар ҳамон рӯйхати дӯстонаш номҳои киҳоро дарҷ мекардааст. барои мо ҷолиб аст. дар наздиктарин фурсат боз хабарҳои ҷолиб шунидем ва шумо сари вақт хабар медиҳем. бо мо буданро фаромӯш насозед. баъд шахсоне ки барои граница гузаштан ҳамавақтавори ширкати баха якамон тӯли 1.5 сол мешавад ҳамкорӣ дорем бе ягон падвадита. агар кадоме ки шикоят дора оиди ҳамин ширкат дар рақамҳои ватсапи мо муроҷиат кунад пулша вастанавид мекунем. инамҷа рақамҳои ширкати баха бидуроем бе ягон камбудӣ граница меравад, ҳар рӯза сафар дорад. Hello, assalamu alaikum guys, how are you, how's everything? This is Abdurozak, and guys, you know, I'm 20 years old and I have dream to fall in love and get one girls who respecting me, who loving me too much. You know, it's been my dream, and suddenly I find that girls who's respecting me, who's giving for me too much love. And I don't know how to say because I'm too much excited and I'm too much what's it called. And guys, I have one surprise for all of you. This is абдурозиқ тӯй дорад. ин овоза нест, ин ҳақиқат аст ки чанд рӯз қабл дар навори худи ин ҷаноби хурдакак ба кулли тамошобинонаш қисса кард. яъне ӯ қайд карда буд ки 5 сол пеш бори аввал ошиқи зори духтаре гашта буд ва мехост оянда бо ӯ оиладор шавад, вале қисмат ӯро бо дигаре пайванд намуду ишқи пурсӯз дар дили кӯчаки абдурозиқ боқӣ монд. ӯ боз хабар дод ки оянда ҳатман оиладор мешавад, аммо бо кӣ ва чӣ гуна духтар ва ё аз кадом давлату миллат дар ин бора дақиқ чизе нагуфтааст. абдурозиқ моҳи апрел ба тоҷикистон сафар баста буд ва ҳамин ки моҳи рамазон пур шуд, ӯ боз озими хориҷа гашт. ӯ сафарҳои зиёд дар нақша дошта, айни ҳол дар ҳиндустон банди сабти кинофилм бо салмону шоҳруххан аст ки бо як ҷидду ҷаҳд пайи омода намуданаш ҳастанд. худо хоҳад ин филм дар бозори синамо яке аз филмҳои машҳуртарин дар ҳаёти абдурозиқ боқӣ хоҳад монд. абдурозиқ рӯҳияи баланд, истеъдоди боло дошта, ҳунар дар ботинаш мисли вулкан фаввора зада меҷӯшад. клипҳои ҷолиб, сурудҳои дилнишинаш сазовори аҳсану офарини мухлисони ҷаҳонияш гаштааст. абдурозиқ аз зумраи беҳтарин ва арзандатарин чеҳраи олами шоу-бизнес маҳсуб ёфта, аллакай дар тамоми дунё маҳбубияти беназиро соҳиб гаштааст ва ҳамчун як тоҷикбачаи номдор ӯро эътироф карданд. мо ба ин писарбачаи машҳуру овозадор барору комёбӣ таманно намуда орзуманди онем ки шӯҳраташ боз ҳам дар парвоз гардад. абдурозиқ эгамов блогер, ҳунарманд, варзишгар ва овозхони маъруф ки дар дубаю ҳиндустон зиндагӣ мекунад, таронаи навашро бо номи бориш нашр намуд. ин клипи навро ки ӯ 15 рӯз қабл нашр кард, то ҳол беш аз 500 000 нафар тамошо кардааст. дар ин тарона ки бо забони ҳиндӣ дар саҳифаи худи абдурозиқ нашр шудааст, дида мешавад ки ӯ дар зери борон бо пойҳои ифлос ва сару рӯи тар роҳ меравад, сипас ба касе нома менависад. ин овозхони тоҷик баъд аз он ки аз дубай ба ҳиндустону испания ва дигар кишварҳои аврупо рафт, ба ситораи ҷаҳонӣ табдил гашт. тарафдорони зиёде пайдо намуд. ӯ ҳатто бо ситораҳои болливуд дар филми шоуҳо нақш меофарад. ин дуюмин суруди ҳиндии абдурозиқ аст. таронаи якуми ӯ чотабайҷан унвон дошта, аз ҳиндӣ ҳамчун додарҷон тарҷума мешавад. абдурозиқ ин сурудро дар пайравӣ бо оҳангҳои хоси филмҳои ишқии ҳиндӣ сурудааст. замоне дар тоҷикистон ва собиқ иттиҳоди шӯравӣ хеле шӯҳратёр буданд. ёдрас мешавем ки абдурозиқ ҳамчун овозхон ва блогери ҷавони тоҷик зодаи панҷакенти бостонӣ аст. 20 сол аст ва 1 метр қад дорад. абдурозиқро ҳамчун ҳунарманд, блогери шинохтаи тоҷик Барон аз панҷакен ба Душанбе оварда буд. аввалҳо муносибати абдурозиқ бо Барон хеле гарму самимона буд ва ҳамдигарро бародар мехонданд.
ولی بعدی اون که عبدالرزاق به شو بیزنس جهانی راه یافت به شهر دبی رفت بینشان ماجرا سر زده از هم جدا شدند. اینا قریب 2 سال باز عبدالرزاق گاه در دبی و گاه در هندوستان کار زندگی میکند و ترانه‌های نوش نیز در خارج ثبت نموده است. با عبدالرزاق با پیشروی‌های نظر است رو آرزومندیم. ما کانال مهراب رو پادپیسات نموده، لایک گذاشته و کامنت‌های خوب نوشتن رو فراموش نسازید. با ما بمونید. با پیش عبدالرزاق با کانال ما ابونه شده، پادپیسات کردن، لایک گذاشتن و همچنین پادلیت کردن ویدیو رو با دوستانتون فراموش نسازید. My brother, I'm so proud of you, brother. You're going big boss. I'm going to the big boss. This is the same show you were in. Yes. Imagine that. Yes. 2 of us. I'm telling all my fans Yes. supporting you, Thank you. supporting me, Thank you so supporting you. And as Abdul made you proud, I will make you extra proud. Yes. I'm sure all my fans loving you so much, bro. Same how loving me. You are the best, bro. You are rock star. I'm just gonna try my best to stay as much as I can on the show because I feel like I have a mission, and this mission is to see a smile on your face and make you proud. We got this. We're gonna do it. Yes. And we're gonna do it big. Yes. Love you guys. Jekai vo sushimi dung dung dai. Jackie Chan, I'm coming to China to see you. Shooting, bro, shooting. See, my blood is here. Is this your real blood? Yeah. Hey, jute, chalak bro. बहुत चला करो Call gun the hopes up.